ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи тиловатии вақт аз телевизиони душанбе дар студия бо хабарҳо Раимӣ Карим. дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. ифтитоҳи 4 муассисаи соҳаи маориф дар шаҳри Душанбе бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ. ташкили чорабиниҳои ҷашнӣ ба муносибати рӯзи табибон, ин албат бо ибтикори ҳизбони ноҳияи Шоҳмаҳсуд. ташкили тадбирҳои омӯзишӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт. масъулини ноҳияи фидастӣ дар маҳаллаи Гулбухта ба ҳам омаданд. шарҳи пурраи хабарҳо. 15 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Рермонтови ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Марьямро мавриди истифода қарор доданд. 15 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Лермонтови ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Марьямро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки бинои нави Кӯдакистон дар доираи нақшаи чорабиниҳои ободонӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва тадбирҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сохта шудааст. сохтмони муассиса моҳи феврали соли 2023 оғоз гардида дар муҳлати 16 моҳ ҷавобгоҳ ба талаботи меъмориву шаҳрсозӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Исломҷон Муродов бунёд гардидааст. дар вақти сохтмон зиёда аз 150 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардиданд. муассисаи тозабунёд аз 3 ошиёна ва таҳхона иборат буда барои 200 кӯдак пешбинӣ ва дар он барои инкишофи зеҳни кӯдакон аз худ кардани донишҳои замонавӣ ва машғул шудани онҳо ба бозиҳои гуногуни шавқовар шароити хуб фароҳам оварда шудааст. ҳамаи ҳуҷраҳои таълимии боғча бо лавозими зарурӣ аз ҷумла мезу курсӣ ва ҳар гуна бозичаҳои кӯдакона таъмин буда омӯзиш дар он бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. дар Кӯдакистони нав 30 парастор ва кормандони соҳаи педагогию маъмурӣ ва техникӣ ба кор таъмин шуданд. мо бисёр хушҳол ҳастем ки имрӯз бо иштироки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғчаи кӯдаконаи хусусии Марьям ба истифода дода шуд. дар муассисаи мо тамоми шароитҳои зарурӣ барои таълиму тарбияи кӯдакон мавҷуд аст. мо омӯзгорон кӯшиш мекунем ки кӯдакону наврасонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоем. дар саҳни ҳавлии боғча 6 айвонча, нуқтаҳои бозии кӯдакон, ҳайкалчаҳои қаҳрамонҳои афсонавӣ, фаввораҳои зебову назаррабо ва дигар воситаҳои дилхушӣ сохта шудааст ки ба муҳити ин мавзеъ зебоии дигар мебахшад. ҳудуди муассиса ҳамчунин бо гулу дарахтони ороишӣ сабзкорӣ шудааст. тибқи лоиҳа дар ин муассиса барои 10 гурӯҳ ҳуҷраҳои хоб, мусиқӣ, рақс, рассомӣ, ҳамчунин ҳамом, толори варзишӣ ва майдончаи бозӣ сохта шуда дар арафаи таҷлил аз 34-солагии истиқлоли давлатӣ ҳамчун тӯҳфаи арзанда ба кӯдакони хуштолии замони соҳиби истиқлолӣ мавриди истифода қарор гирифт. миннатдории самимии худро ба ҷаноби олии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки таваҷҷӯҳи зиёд ба соҳаи маориф дошта пайваста барои рушди ин соҳа саҳми арзанда мегузоранд. махсусан дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстӣ тарбия кардани насли наврасу ҷавон ба мо омӯзгорон пайваста тавсияву маслиҳатҳои муфид медиҳанд. махз иқдомҳои созандаи пешвои миллат моро водор ба он мекунад дар тарбияи насли наврас саҳми арзандаи худро гузорем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда ба сифати корҳо баҳои баланд дода иброз доштанд ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳалаи хеле муҳим ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки вусъати чунин иқдомҳои ватандӯстона метавонад дар самти иҷрои талаботи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар хусуси фарогирии ҳарчи бештари кӯдакон ба
تحصیلات تا مکتبی نقش گذارد. افتتاح کودکستان زمانوی را پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تحفه ارزشمند نامیده به صاحبکار همت بلند برای این اقدام نکو عرض سپاس کردند. از مربیان دعوت نمودند که با استفاده از شرایط مساعد کودکان را در روحیه وطن دوستی تربیت نمایند تا آنها در آینده برای پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال سهم ارزشمند خود را گذارند. همزمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در ناحیه سینوی شهر دوشنبه مرحله دومی مؤسسه تعلیمی خصوصی هوریزون را افتتاح نمودند. 15 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи синои шаҳри душанбе марҳилаи дуюми муассисаи таълимии хусусии ҳоризонро ифтитоҳ намуданд. зимни шиносоӣ бо шароити муассиса ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки иншоот барои ба таҳсил фаро гирифтани 820 хонанда дар як баст пешбинӣ шуда, дар он 54 омӯзгори соҳибтахассус бо кор таъмин шуданд. бинои таълимӣ дорои 38 симхонаи муҷаҳҳаз, ҳуҷраҳои корӣ, толори фарҳанг бо 500 ҷойнишаст, китобхона, ошхона, толору майдончаи варзишӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон буда ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ сохта шудааст. кабинетҳои фаннӣ аз ҷумла физика, химия, биология, технология информатсионӣ ва дигар шароити мусоиди таълимӣ ба ташаккули дониши муҳассилин мусоидат менамояд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ мерасонам ки мо насли наврас дар чунин муассисаҳои замонавии барҳаво таҳсил карда истодаем. дар муассисаи таълимии хусусии ҳоризон таълим ба забони англисӣ ба роҳ монда шуда ба тамоми шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳар ки бо забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. мо насли наврас ба ин иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ ҷавобан ваъда медиҳем ки бо баҳои хубу аъло хонда ба ватани азизамон хизмат менамоем. барои фароҳам овардани шароити муосир симхонаҳо бо компютерҳои навтарин ва таҷҳизоти интерактивӣ таъмин гардиданд. ҳамзамон системаи гармидиҳӣ, равшанидиҳии каммасраф ва дастрасӣ ба шабакаи интернети босуръат шароити мувофиқро барои омӯзиш фароҳам меоранд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар робита ба дуруст ба роҳ мондани сифати таълиму тарбия таъкид намуданд ки маориф самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат аст ва сармоягузорӣ ба он сармоягузорӣ ба ояндаи кишвар мебошад. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки раванди таълим дар муассиса пурра бо забони англисӣ ҷараён мегирад ва он бо системаи STEM Education ки яке аз пурнуфузтарин низоми омӯзиш дар давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон ба шумор меравад, роҳандозӣ гардидааст. ҳамчунин ҷиҳати дар сатҳи баланд гузарондани машғулиятҳо ба муассиса омӯзгорони ҷавону ботаҷриба аз дохил ва хориҷи кишвар ҷалб гардиданд. мо омӯзгорон бо ҳисси баланди масъулиятнокӣ дар назди пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ваъда медиҳем ки барои омода намудани насли наврас ва тарбия намудани ҷавонони имрӯза камар мебандем. аз фурсат истифода бурда ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдорӣ ва сипоси самимонаи худро изҳор менамоем ки барои мо чунин мактаби замонавиро ифтитоҳ намуданд. ифтитоҳи ин муассиса як қадами устувор дар роҳи татбиқи стратегияи миллии рушди маориф то соли 2040 мебошад ва ба тақвияти нерӯи зеҳнии насли наврас, боло бурдани сатҳи саводнокӣ ва тавсеаи имкониятҳои таълимӣ мусоидат хоҳад кард. ман ҳамчун омӯзгор миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ мерасонам ки барои мо чунин як бинои нави замонавиро ифтитоҳ намуданд. мо кӯшиш менамоем ки насли наврасро тавре
تربیه نماییم که در آینده همچون نسل سازنده وطن به وایه برسند و نامبردار جمهوری تاجیکستان در عرصه بین المللی شوند. در مؤسسه با مقصد فراهم آوردن شرایط مساعد زیست و تعلیم همزمان خوابگاه برای 280 نفر آماده شده است. با در نظر داشت طلبات روزافزون جامعه با تعلیمات باصفت در آینده نزدیک نقشه گرفته شده است که امکانیت قبول تا 1500 خواننده رسانیده شود. سرور دولت افتتاح چنین مؤسسه زمانوی را نمونه واضح شریکی دولت و بخش خصوصی در ساحه معارف ارزیابی نموده. با صاحبکار وطن دوست و بلند همت نوروز یونسوف برای این اقدام نجیب اظهار تشکر نمودند و به آموزگاران برای تربیت نسل صاحب معرفت و دانای و توانا دستور و توصیه ها دادند. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 129 در محله سامان ناحیه فردوسی سومین انشاءات ساحه معارف است که سنه 15 آگوست با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی افتتاح یافت. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 129 در محله سامان ناحیه فردوسی سومین انشاءات ساحه معارف است که سنه 15 آگوست با اشتراک پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی افتتاح یافت. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 129 سال 1968 برای 620 نفر خواننده به استفاده داده شده بود که خوانندگان بنابر سبب نبودن جای نشست در 3 بست تعلیم گرفتند. مؤسسه خیلی هم در شرایط پست قرار داشته بود. در مؤسسه تالار ورزشی، کتابخانه برای کودکان، کتابخانه الکترونی، ورزشگاه، مجلسگاه، آشخانه تماما وجود نداشت. انشاء در ادامه تشبس‌های راهنمونساز راهبر دولت محترم امامعلی رحمان در سمت بهسازی فضای تعلیم و تربیت و رشد ساحه علم و معارف از جانب صاحبکار وطنی عمر علیمدوف ساخته شده است. به حالت امروز شماره خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 129 در محله سامان ناحیه فردوسی 1733 نفر را تشکیل می‌دهد. انشاءات امکانی در بهترین شرایط به تحصیل فرا گرفتن نسل آینده ملت را دارد، زیرا صنفخانه‌های مجهز با مهمترین لوازمات خوانش برای 3400 خواننده در 2 بست پیش بینی شده است. با تشبس‌های معارف پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، شاگردان ما صاحب مؤسسه تعلیمی نو زمانوی با تمام شرایط برای تعلیم و دانش اندازی شده‌اند. این اقدام نجیب پیشوای ملتمان مسئولیت ما آموزگاران را در تعلیم و تربیت نسل نورس دوچند ساخته باعث آن می‌گردد که خوانندگان با ذوق و میل بیشتر برنامه‌های تعلیمی را از خود نمایند. کابینت‌های فنی شیمیا، بیولوژیا، فیزیکا، گئوگرافیا، تکنولوژی مهنت، آمادگی ابتدایی حربی و تکنولوژی اطلاعاتی مطابق به طلبات ساخته شده با تشکل ذهن و تفکر خوانندگان زمینه خواهد گذاشت. استفاده از 2 کتابخانه الکترونی و عنعنوی دسترسی خوانندگان را به ادبیات و برنامه‌های تعلیمی در سامانه‌ها محفوظ تامین می‌سازد. مؤسسه در مجموع دارای نزدیک به 60 کامپیوتری پیوست با شبکه بین المللی اینترنت است. در بنیاد این انشاءات ساکنان بسیاری محلی صاحب کار و معاش خوب شدند. ما ساختمانچیان کوشش کردیم که محصولات خوبی وطنی را استفاده کنیم. خیلی خوشحال هستیم که با بنیاد این انشاءات ذره هم باشد در رشد ساحه معارف سهم گذاشتیم. تالار برهوا و مجهز ورزش که در مؤسسه ساخته شده است با ترغیب و تشکل طرز حیات سالم و جسماً آب و تاب یافتن خوانندگان مساعدت میکند. مجلسگاه با 310 جای نشست، آشخانه با 216 جای نشست، حجره طبیب و دیگر انشاءات یاری رسان که در مؤسسه ساخته شدند در مجموع به بهبودی صفت تحصیل و کار و فعالیت آموزگاران زمینه میگذارد. ضمن شناسایی با شرایط و امکانات این مؤسسه نوی تعلیمی پیشوای ملت به صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده سهمگذاری در صاحب علم شدن نسل نورس را عمل شایسته عنوان نمودند. از این خاطر به صاحبکار سخاوت پیشه و وطن دوست برای این تشبث والا عرض سپاس نموده آموزگاران این مؤسسه زیبا را به تعلیم و تربیت خوب نسل آینده هدایت کردند.
15 август раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе муассисаи таҳсилоти томактабии афрӯзаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе муассисаи таҳсилоти томактабии афрӯзаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ нахуст бо шароити фароҳамовардаи таълиму тарбия дар кӯдакистони мазкур шинос гардиданд. иттилоъ дода шуд ки муассисаи томактабии мазкур аз 3 ошиёна ва таҳхона иборат буда барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 120 нафар кӯдак дар 10 гурӯҳ пешбинӣ гардидааст. кӯдакистони мазкур дорои синфхонаҳои таълимӣ, ҳуҷраҳои кории маъмурият ва табибон, ҳуҷраҳои хоб, ошхона, толорҳои фарҳангӣ ва варзишӣ мебошанд ки дар онҳо ҳамаи шароитҳо фароҳам гардиданд. барои истироҳату фароғат ва солимгардонии кӯдакон бошад дар саҳни бино айвончаҳои тобистона ва майдончаи бозии баҳри тарбиятгирандагон бунёд гардидаанд. зимни шиносоӣ бо шароит дар кӯдакистон раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ масъулинро вазифадор намуданд ки дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таълим, тарбияи кӯдакону наврасон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ диққати аввалиндараҷа зоҳир намоянд. дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба муносибати солгарди ҷашни истиқлоли давлатӣ дар ноҳияҳои пойтахт як катор иншооти гуногун бунёд гардиданд. бо иштироки масъулини сохторҳои дахлдор як зумра муассисаҳои соҳаи маориф мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши ҳамкоронамон валиҷон шарифзода ва искандари додарбек дар ин бора. муассисаи таҳсилоти томактабӣ яке аз зинаҳои асосӣ ба таълиму тарбияи дуруст фаро гирифтани кӯдакон буда мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе кӯшиш месозад то шароити бароҳати тарбия дар онҳо муҳайё бошад. дар ин замина имрӯз дар марҳалаи навбаҳори ноҳияи синои шаҳри душанбе бо иштироки муовини якуми раиси шаҳри душанбе бахтиёр шарифӣ ва муовини раиси шаҳри душанбе дилбар одилзода масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи сино ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди асрор с боз як кӯдакистони наву замонавӣ ба фаъолият оғоз кард. муассисаи таълимии томактабии ғайридавлатии навбаҳор дар масоҳати зиёда аз 2800 метри мураббаъ доман паҳн карда аз 3 ошона иборат мебошад. кӯдакистон аз гурӯҳи синусолӣ иборат буда дар он кӯдакон аз 1 сола то 6 сола қабул карда мешаванд. муовини якуми раиси шаҳри душанбе ва дигар масъулин аз шароити фароҳам гардида дар ин кӯдакистон дидан карданд. дар доираи дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ муассисаи таълимии томактабии ғайридавлатии навбаҳор аз ҷониби роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди асрор с бо беҳтарин шароит мавриди истифода қарор гирифт. мо миннатдории худро ба пешвои миллат ва раиси шаҳр муҳтарам рустами эмомалӣ мерасонем ки барои соҳибкорон чунин шароити мусоиди корӣ фароҳам оварданд ва андаке ҳам бошад саҳми худро барои ободии пойтахти худ мегузорем. иттилоъ дода шуд ки дар кӯдакистон 15 нафар мураббия ба тарбияи кӯдакон машғул ҳастанд ва шумораи умумии кормандон 35 нафарро ташкил медиҳад. ошхонаи кӯдакистон бо ҷиҳози лозима муҷаҳҳаз буда барои нигоҳдории маҳсулоти ширию гӯшти ва меваҷоту сабзавот яхдонҳо гузошта шудааст ки бо тамоми маҳсулот таъмин мебошанд. корҳои бунёдӣ дар муассисаи таълимии томактабии ғайридавлатии навбаҳор соли 2023 оғоз гардида он имрӯз дар арафаи рӯзи дониш ва 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо беҳтарин шароит ба фаъолият оғоз кард. ҳамзамон дар ин рӯз бо ширкати масъулин дар маҳаллаи зарафшони ноҳияи сино бинои навузамонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи хусусӣ барои 480 ҷои нишаст мавриди истифода қарор гирифт. дар ин муассиса хонандагон бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ таълим мегиранд. синфхонаҳои ин муассисаи таълимӣ бо тамоми ашёу аёниятҳои хониш таъмин буда синфхонаи компютери муассиса бо хати интернет ва дигар барномаҳои таълимии электронӣ таъмин мебошад. ҳамзамон дар ин муассиса толори зебо бар ҳаво барои баргузории чорабиниҳои дохили муассисавӣ бунёд шудааст. аксарияти хонандагоне ки дар ин муассиса ҳуҷҷат супориданд хонандагони аълохон ва иштирокчиёни озмуну олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ мебошанд. дар кӯчаи неъмат қарабоеви ноҳияи фирдавсӣ бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияи фирдавсӣ маркази омӯзиши кавсар академия мавриди истифода қарор гирифт. ин маркази илм ва касбомӯзӣ бо беҳтарин шароит мавриди истифодаи хонандагон ва донишомӯзон қарор дода шуд.
тавре ки ба масъулин иттилоъ дода шуд, дар ин марказ омӯзгорон забонҳои русӣ, англисӣ, хитоӣ, олмонӣ ва инчунин касбу ҳунарҳои тиббӣ, дузандагӣ, ронандагӣ ва барномасозиро ба хоҳишмандон меомӯзонанд. ҳамчунин дар Кавсар академия маркази рушди зеҳнӣ барои кӯдакони синни томактабӣ ташкил гардида, кӯдакон бо шароити арзанда ба тарбия фаро гирифта мешаванд. дар Кавсар академия омӯзгорони соҳибтаҷриба ба кор қабул гардида, аз рӯи барномаҳои таълимии стандарти байналмилалӣ ба шогирдон дарс мегӯянд. санаи 15 август дар шаҳри Душанбе бо иштироки муовини якуми раиси шаҳри Душанбе Бахтиёр Шарифи маркази инноватсионӣ ва таълимии соҳаи технологияҳои иттилоотӣ Технохаб Душанбе ифтитоҳ ёфт. Технохаб Душанбе ҳамчун платформаи муосир бо мақсади омӯзиши мутахассисони баландихтисоси соҳаи IT, рушди экосистемаи инноватсионӣ ва мусоидат ба татбиқи барномаҳои миллии рақамисозии кишвар бо ташаббуси соҳибкорони ватанӣ таъсис дода шудааст. чуноне ки дар паёми имсолаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардид, ҷиҳати вусъат бахшидан ба равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шавад. Технохаб Душанбе ҳамчун маркази омӯзиши технологияи муосир ва барномасозӣ дар татбиқи барномаҳои 5-солаи рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсионӣ нақши худро хоҳад гузошт. аз ҷумла омода намудани мутахассисони баландихтисоси IT дар 5 соли оянда, баланд бардоштани сатҳи дониши амалӣ ва рақамӣ тавассути усули байналмилалии P2P, омода намудани кадрҳои тахассуснок ҷиҳати рушди ҳукумати электронӣ, фароҳам сохтани шароити муносиб барои ҷавонон, аз ҷумла ҷалби духтарон ба соҳаи IT, рушди иқтидори содиротии маҳсулоти IT аз Тоҷикистон ва ҷалби сармоягузории хориҷӣ дониста мешавад. дар маркази мазкур курсҳои таҳияи барномасозӣ, киберамният, идоракунии пойгоҳҳои электронӣ ва омӯзиши забонҳои хориҷӣ гузаронида мешаванд. инчунин муҳити коворкинг, лабораторияҳо ва барномаҳои ҳамкорӣ бо ширкатҳои ҷаҳонӣ низ дар ин ҷо фароҳам оварда шуданд. бояд қайд намуд ки таъсиси чунин марказҳои ҷавобгӯ ба талаботи бузурги меҳнат ҳамчун ҷузъи муҳими раванди саноатикунонӣ бо сурати кишвар ба ҳисоб меравад. чуноне ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид медоранд, барои расидан ба ҳадафҳои стратегӣ зарур аст ки робитаи зичу самарабахши илм бо истеҳсолот таъмин гардад ва технологияҳои муосир дар ҳама соҳаҳои иқтисод ба таври васеъ истифода шаванд. қобили зикр аст ки ифтитоҳи чунин марказҳои омӯзишӣ ба монанди платформаи таълимии IT дар Тоҷикистон Технохаб Душанбе қадами муҳим дар роҳи расидан ба ҳадафҳои 5-солаи рушди инноватсия ва гузариш ба иқтисодиёти рақамии устувор дониста мешавад. ҳамасола дар кишвари мо 18 август ҳамчун рӯзи кормандони соҳаи тиб таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат аз ҷониби сохтору мақомоти марбута ташкили чорабиниҳои гуногун идома дорад. дар ин раванд ҳизбиёни пойтахт низ дар канор нестанд. ин навбат бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе зери унвони табибонро ҳабиби хеш донем ҳамоиши тантанавии ҳизбиёни ноҳия ташкил шуд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. ҳамоиши ҳизбиёни ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи кормандони соҳаи тандурустӣ дар толори вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи зарурӣ баргузор шуд. дар чорабинии намояндаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, роҳбарият ва кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур ва масъулини муассисаҳои тиббии ҳудуди ноҳия ширкат намуданд. масъулин дар раванди чорабинӣ баромад намуда иброз доштанд ки идома бахшидани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани дастрасӣ, сатҳу сифат ва самаранокии хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ, инчунин тақвияти бештар бахшидани кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ, беҳтар намудани инфрасохтори тандурустӣ, таъминоти муассисаҳои тиббӣ бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва тарбияи кадрҳои баландихтисос дар барномаи пеш аз интихоботии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 мавқеи меҳвариро доро мебошад. ҳамзамон аз паёми президенти кишвар иқтибос оварда қайд карданд ки дар соли 2025 барои соҳаи тандурустӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ 4,3 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст ки нисбат ба соли 2024 840 миллион сомонӣ зиёд мебошад. бояд гуфт ки табибони пойтахт шабонарӯзӣ фаъолият намуда барои таъмини солимии ҷомеа пайваста саҳм мегузоранд ва дар навбати худ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дастрасӣ меёбанд. мавриди зикр аст ки шароити кору фаъолияти табибон дар муассисаҳои тандурустии ҳудуди пойтахт давоми солҳои охир беҳтар гардида ба таҷҳизоти наву замонавӣ дастрасӣ доранд. дар идома кормандони пешсафуд соҳибтаҷрибаи соҳаи тандурустии ноҳия қадрдонӣ гардиданд. ин амал барои ҳавасмандии бештари мутахассисони соҳа ба касбу кори худ замина фароҳам менамояд. барномаи фарҳангӣ бо дастагули шеъру тарона анҷомбахши ин ҳамоиши идона дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт буд.
бо мақсади пешгирии қочоқи маводи мухаддир аз ҷониби кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста чорабиниҳои соҳавӣ амалӣ карда мешавад. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии кормандони раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар ҳудуди ноҳияҳои Зафаробод ва Масчоҳ фаъолияти гурӯҳи нашаҷалоби трансмиллӣ ошкор ва аъзоёни он бо гумони муомилоти ғайриқонунии маводи нашадор боздошт гардиданд. шарҳи ҳамкасбонамон дар ин бора. муомилоти ғайриқонунии маводи нашоовар яке аз хатарҳои ҷиддӣ барои инсоният боқӣ монда, он ба вазъи иҷтимоӣ, иқтисодӣ, сиёсии давлатҳо таҳдид менамояд. миллионҳо нафар бо сабаби истеъмол намудани маводи нашоовар ба бемориҳои гуногун мубтало шуда, ҷони худро аз даст медиҳанд. дар натиҷаи роҳандозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар ҳудуди ноҳияҳои Зафаробод ва Масчоҳ фаъолияти гурӯҳи нашаҷалоби трансмиллӣ ошкор ва аъзоёни он Каримов Баҳодур Баҳромович бо лақаби Ботур соли таваллудаш 1985 зода ва сокини деҳаи Логини ноҳияи Зафаробод ва Ғайбуллоев Ғуломҷон Зикриллоевич соли таваллудаш 1987 зода ва сокини ҷамоати шаҳраки Зафарободи ноҳияи Зафаробод бо гумони даст доштан дар муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор бозошт гардиданд. аз рӯи нишондоди Каримов Баҳодур ва Ғайбуллоев Ғуломҷон маълум гардид ки ду нафар қочоқчиёни яке аз кишварҳои Осиёи марказӣ Алиқулов Холназар Худойқулович соли таваллудаш 1974 ва Ихтиёр ном шаҳрванди дигари ин кишвар миқдори 3 килограмм воситаи нашадори нави ҳашишро аз як шаҳрванди Тоҷикистон сокини шаҳри Душанбе ба тафтишот маълум нест дар таваққуфгоҳи нақлиётӣ воқеъ дар наздикии гузаргоҳи сарҳадии Зафарободи ноҳияи Зафаробод гирифта мақсад доштанд онро ба хориҷи кишвар интиқол диҳанд. аммо бинобар сабаби пайдо накардани шароити мусоид барои интиқоли маводи мухаддир онро ба Каримов Баҳодур ва Ғайбуллоев Ғуломҷон ба маблағи 90 000 сомонӣ фурӯхтааст. Каримов Баҳодур 200 грамм маводи мухаддирро ба Ғайбуллоев Ғуломҷон дода, боқимондаашро дар хонаи истиқоматиаш пинҳон мекунад. ҳангоми кофтукови манзили истиқоматиаш аз махфигоҳ воситаи нашадор дар ҳаҷми 2.6 килограмм дарёфт ва мусодира карда шуд. аъзоёни дигари гурӯҳи ҷинояткори нашаҷаллоб муайян ва дар ҳудуди ноҳияи Зафаробод ва шаҳри Хуҷанд боздошт карда шуданд ки инҳо мебошанд. Фозилов Шаҳзод Наҷмиддинович соли таваллудаш 1998 зода ва сокини деҳаи Бахти ноҳияи Зафаробод. Фозилов Бунёд Элмуродович соли таваллудаш 1993 зода ва сокини ҷамоати шаҳраки Зафарободи ноҳияи Зафаробод ва Ҳайдаров Илҳомҷон Исмоилович соли таваллудаш 1989 зода ва сокини шаҳри Хуҷанд. Фозилов Бунёд ва Ҳайдаров Илҳомҷон мунтазам маводи мухаддирро ба миқдори 100 грамм бо нархи аз 5000 то 6000 сомонӣ аз Каримов Баҳодур харидорӣ намуда, онро дар яхдони ошхонаи Немаҷони шаҳри Хуҷанд пинҳон ва баъдан истеъмол мекарданд. дар идомаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд 4 нафар аъзои гурӯҳи трансмиллии нашаҷалоб Қаюмов Абдуҷалил Қаҳҳорович соли таваллудаш 1986 ва Саидов Маҳмадсалим Маҳмадазимович соли таваллудаш 1986 зода ва сокинони ҷамоати деҳоти Масчоҳи ноҳияи Масчоҳ, инчунин ду шаҳрванди яке аз кишварҳои Осиёи марказӣ Миркамилов Улуғбек Маҳмудович соли таваллудаш 1966 ва Аглаев Алла Турсунпулатович соли таваллудаш 1960 ҳангоми интиқоли воситаи нашадор дар ҷои ҳодиса боздошт ва аз онҳо зиёда аз 7 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. мувофиқи маълумотномаи шуъбаи ташхисии криминалистии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маводи нашоовари мусодирашуда нави ҳашиш буда, вазни умумиаш 9 килограмму 600 граммро ташкил мекунад. вобаста ба ҳолатҳои мазкур нисбат ба боздоштшудагон бо дастрасии моддаҳои 32 қисми 3, 289 қисми 3, 200 қисми 1 банди В, 200 қисми 2 бандҳои В, Г, 201 қисми 1, 335 қисми 1 ва 347 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. албатта боздоштшудагон аз кирдори содир намудаашон пушаймон гаштаву сад тавбаву надомат мекунанд ва афсӯс мехӯранд. аммо намедонанд ки пушаймонӣ суд надорад, зеро онҳо аллакай қадам ба пайраҳаи ҷиноят гузошта даст ба амали ношоиста заданд. ҳар нафаре ки ҷиноят содир мекунад ҳатман тибқи қонун ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. нафаре ки даст ба ҷинояти қочоқи маводи мухаддир мезанад бояд бидонад ки бо ин аъмолаш на фақат зиндагии худро месӯзонад ва пайвандону наздиконашро дар байни ҷомеа сархаму шармсор мегардонад, балки ҳазорон нафарро мубталои маргу бемории нашамандӣ намуда оилаҳоро ба фақру нодорӣ рӯбарӯ хоҳад сохт.
дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт мунтазам чорабиниҳои омӯзишиву иҷтимоӣ аз ҷониби сохтору мақомоти гуногун роҳандозӣ карда мешавад. Тадбири навбатӣ дар самти рушди ҳунармандӣ ва тақвияти корҳои идеологӣ дар маҳаллаи Гулбута аз ҷониби Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ ташкил шуд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ, рӯёнидани дӯстаи ҳосил аз он, захираи кофии маводи ғизоӣ барои фасли зимистон, шиносоӣ аз вазъи зиндагии сокинон, тарғибу ташвиқи расму русум, урфу анъанаҳои миллӣ, эҳёи суннатҳои некинёгон, аз барнамоии либоси миллӣ ва пухтани хӯрокҳои миллӣ бо ибтикори Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гулбута ҷавомади омӯзишиву намоишӣ ташкил шуд. дар раванди чорабинӣ Умеда Абдуллозода, муовини раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон, намояндаи Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, роҳбарияти Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Фирдавсӣ ва як қатор меҳмонон аз дастгоҳи Кумитаи иҷроии марказии ҳизб ва Кумитаи иҷроии шаҳривии ноҳиявии ҳизб ширкат намуданд. чорабинӣ дар доираи иқломи хона ба хона дар хонаи иstiqomatии сокини маҳаллаи Гулбутаи ноҳияи Фирдавсӣ азим ва низорамод ташкил шуд. гурӯҳи корӣ бо заминҳои наздиҳавлигӣ, истифодаи самарнок ва истеҳсолу захираи маводи хӯроквории хонадон шинос шуда, зимни суҳбат бо аҳли оила оид ба захираи маводи ғизоӣ барои фасли зимистон, масъалаҳои гирифтани дӯстаи ҳосил аз як замин ва беҳтар намудани шароити иқтисодии оила изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар ин раванд аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, анъанаҳои хос ба зани тоҷик аз қабили чакандӯзӣ, духтани нақшу нигор дар рӯймол, ҳамзамон тарзи омода намудани хӯрокҳои миллӣ аз ҷониби занони оила боздид намуданд. муовини раиси Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон зимни суҳбат иброз намуд, ки эҳё кардани ҳунарҳои мардумӣ, тарғиби либоси миллӣ дар раванди ҷаҳонишавӣ саривақтӣ ва бисёр муҳим арзёбӣ мегардад ва мо бояд арзишҳои миллии хешро, ки таърихи ҳазорсолаҳоро дорост, муқаддас дониста ҳифз намоем. гуфта мешавад, ки дар дигар ноҳияҳои шаҳри Душанбе низ аз ҷониби ҳизбиён чунин чорабиниҳои омӯзишиву маърифатӣ ташкил карда мешавад. таваҷҷӯҳ намоед ба саҳифаи варзишии барнома. дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё дар шаҳри Куала-Лумпур маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳои дуюми Осиё анҷом ёфт. пас аз ҷанбасти қуръакашии марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои дуюми Осиё 2025-2026, қаҳрамони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе бо бошгоҳи Ал-Наср, ки дар ҳайати он капитани тими миллии Португалия Криштиану Роналду бозӣ мекунад, дар як гурӯҳ қарор гирифт. рақибони Истиқлол дар гурӯҳи Д ба ҷуз аз Ал-Наср дастаҳои Ал-Завраи Ироқ ва Гоаи Ҳиндустон хоҳанд буд. бинандагони гиромӣ, бо пешниҳоди ин матлаб расидем ба анҷоми барномаи иттилоотии вақт. то барномаҳои дигар шоду пирӯз бимонед. хайр.